салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз SOFSAVDO кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом тамошобинони канали TOQI TV. вақтҳои охир дар репи тоҷик ё ин ки YouTube Navik MC замини замонапари ХАЙП кадест ва мавзӯи имрӯзаи мо барои чи Navik MC ХАЙП кадест. вақт таъқиби бад намебарем ва сар мекунем ай визиф додани Navik MC. мехоҳам ки дар канали ма ай хиди ма як батл боша ва чихе меган хотиравӣ меган на памяд меган беста ва ҳама хел хулоса да омадаму мехоҳам ба ҳама як визиф битам ва бинам ай байни нафаре ки вирус забони омада аллакай штаги ҳамин калима ай байни нафаре ки визифа қабул мекунанд як нафари дастойниша интихоб кунем, як батлерера ки воқеан қатиш батл ҷолиб мегзара интихоб кунем ва маслиҳатҳоро шурӯъ кунем, ҳамин батлака бигзаронем. визифи Navik Лерик, Омонҷон, Звер ва якчанд нафари дигар қабул карданд. Не ки ай байни ҳама Navik MC ҷонона қабул кард. Чӣ хеле ки хиди Navik MC мега? ҷонона ма барои чӣ қабул кардам? Барои ки хеле ба ҷуръаттар визифа қабул кард ва хеле ай байни гуфти хидаш парчугона ки визифа қабул кардагиян боли дастойни тарак ҳамин ҷонон буд ва бо як чизи дигае ки ҳам хеле подтверждат кард ҳамин чиза қабул карданаш дар мозги ман ки ҷуръати як ҷуръате ки нишон дод ай где-то 90% реперода. ҳо ин кор баъзе мухлисои Navik да нафорид ва дар комментҳо бисёр буданд суханое ки мегуфтанд ки қатъи ҷонон батл накун. Леки батл агар ки бишава, фикр мекунем дар тамоми ҷои батла нигоҳ мекунанд. Гуфти гапо максимальни хайп. Дар ин байн яке дар канали Хезе 2020 видео буромад ки визифи батл доданд ва ай рӯи гуфтаҳои Карлеон мухлисо бисёр навистанд ки қатъи Navik MC батл буро ва Карлеон Навика барои худаш ҳамчун батлери дастойни қабул накард. ана нашоти Navik мора бисёр бад меган, ака ҳар як калимора як хеле алоҳида мепурсанд. Лишнавара як 100 нафар зиёд одам пурсидагиай. Ман ҳам гуфтам метавонам ки Navik лишнаварои мара систай барои бачаҳои хезера систай Navik. хотиррасон мекунем ки Карлеон дар майдони батл маҳорати хуб нишон додагиай бар зидди Scarface, Black Leon ва Ralik. Батлҳои гузаштаро метавонед аз канали Репортал тамошо кунед. ман ҳам гуфтам метавонам ки Navik лишнаварои мара систай барои бачаҳои хезера систай Navik. ба Navik MC суханои Карлеон маъқул нашуд ва як ответ ё ин ки визиф дар Хезе 2020 дод. барои шумо мумкин Navik сист бошад, не ки Navik MC аллакай тамоман дига Navik-ай на дани момент шукронаи Аллоҳи бузург и бе ягон воима, бе ягон катагӣ, бе ягон таъриф хеле дилам меган ай дар чизе мега ки на хеле уверена бибро 6 ба 1 қатъиан ё биза. Но ма уверенам ки шумора ма 6 ба 1 да на дани момент метавонам озод бигзарам барам ба болотон. ҳо баъди ин гап дар ёди любои мухлиси реп Шон MC омад. Шон MC бигем ситорае ки тӯли ин қадар сол дар репай ва худаш хомӯш нашида корову номи ӯра дигаро дар гӯши мардум хондестанд. Ralik ва Navik MC ра шогирдои Шон MC қабул мекарданд, лек вақте Navik MC ра пирсон шудем ига ба бакала нагирифт. саволи яками мо Шон MC устоди табад ё не саволи дуюму дам ҷавоб мегум то ки шогирдош бахшиш пурсидиян албатта یکی مو در صف شاگرداش داخل نمیشه. وقتی خودش گام میزنه میگن Navik هم اومده بود. آخه نه نگاه که Navik هم اومده بود. نیاز ما اگر چه بگم اینی میره پیتوجی که وقت ما بگم شاگرده یک به فکت ما را هیچ که باور نمیکنه که ما حیرانم نه مردم در که چه به فکت یک بارم در یک روز بگه کی هم خیلی چیزا را ما هم یاد دادگیم هم خیلی چیزا را ما فهموندگیم همه راه ها ما هم را بردگیم و مقصد که پیش رفتگیم ما بگم خب بخشش استاد گپ ندارم نه که همین گپ 5 سال 3 سال شد زیاده از 3 سال شد مقصد که مخلص میدونه که ما شاگردای واییم نه که وقتش یک بار نمیگه که نام خیلی کارو کردم همیشه شاگردای ما شدم میخونم دیگه شه خیلی از Navik карта шогирди Шон гуфти Navik MC дар як барномаш мо саволаш додагем бакала намегирам мегам ма шогирди Шон нестам ин чизе ки бо ту беҳтар медонӣ Шон медонам Navik барои ки ҳамун рӯз ҳамун шаб шумо ҳаматон якҷоя будед
наврӯз бисёр чиза ба калана мегирад ҳолон ки дар ин ҳолат шон гуфтагия ки ӯ шогирдои ман набуданд агар не мо шона зора мекунем ки моро шогирд бигӣ моро дар барат бигӣ шон моро қабул кардаги нестае мақсад мо ҳақ дорем бигем ки шогирди шон набудем не ки мо метавонем гуфта ки мо шона гуфтагем ки моро бигӣ дар барат зора кардагем реально наврӯз бисёр чиза ба калана мегирам ман ина мисол пули тексти донадонара валлоҳ қасам дар таям бори худоем додагишам дар видео рептиҷи ба кала мегира ки ман чиз надодаем карочи ба кала намегира хит кардӣ. Агар фарқ байни Ралик ва Навик МС ра гирем, Ралик хича шогирди Шон МС ҳисоб карда, Навик МС не. Лекин ай корҳои Ралика корҳои Навик МС бисёртар дар Шон монандай. Мисол репа бас кардан 6 ба 1 мехонем дигаша. Агар якчанд моҳ ақиб бирем баъди батл боландмастер гапу чап дар бораи Навик МС кам шидан гирифт ва ҳамин хел пешравии Навик МС қариб ки наметофӣ ё ин ки набуд. Ана ки мегзарем дар дили ҷигари мавзӯъ. мехонем дигаша. Абада, Элон, Б84, Кешер, Фира Растаман ва якчанд нафарое ки гуфти гапҳо хайп намекунанд, ай центр внимания дур шудагианд ва дар борашон кам гап мезананд. Кам ки гап заданд, просмотрам камтар мешавад. Навик МС оҳиста оҳиста дар ҳамин списка дохил шидаста буд ва коре ки ӯра дар центр внимания партофт, и ай группаи Rest Pro буромадан буд. миннатдорум ай ҳама касое ки то ҳамин рӯза мисол қатъи мо будану фаъолият мекардем дар Rest Pro ва имрӯз ман мехоҳам нуқта ва штамп мегам печат мегам ам печати муҳри хидмат ира озод хайп гуфта мешавад. Баъди айрес буромадан Навик МС маззаи ютуба гирезонд ба подписчик просмотро ракета борин сини осмон мерафт. Албатта ҳар як мавзӯъро дар бораш камтар гап мезананд ва оҳиста оҳиста хомӯш шидан мегиранд. Айрес буромадани Навик МС рам хомӯш шидан гирифт ва дар кор буд бо як пушкачаи дига. И буд визв додани батл. А як ҷиҳат гирем Навик МС ра бояд раҳмат бигем ки репа як бор дига такон дода ки интереснитар кард. Чӣ хеле ки мо шоҳидем вақтҳои охир реп зиқ шидеста буд. Баъди гапи чапои Навик МС оиди батл иҷа хезе 20 видео кард, ҷонон видео кард, Карлеон Ленданам ёк дод, доди худо фикри хича гуфт. Байни Ралик ва Навик чизе пайдо шуд, хай сар шуд ҳайҳуй. Яъне реп бо интереснитар шуд ки батли 6 ба 1 чӣ хел мегзара. Хотиррасон мекунем ки Шахер ва Навик МС дар як клан буданд ки ном дошт ӯ НП клан. баъд бародар ман хеле тра хушрӯтар медонам назар ба дига бачаҳо ман тра 100% медонам ту барои чӣ хеле кадести. Интересно Шахер ягон сирри Навика медонад ки хел гуфт. Навик чӣ мегуфта бошад? 6 кас мехонда бошанд ё ин ки якташон? Батл точно мегзашта бошад? Навик чӣ план дошта бошад? Бас ай воимаи бад ки хидмам камакак арақ кардам. мехонем дигаша. фикр мекунем мавзӯъро фаҳмонида тонистем ки барои чӣ Навик МС хайп кардест. Мисол ту ба ҷои Навик мебудӣ, қати ҷонон батл мекардӣ? ман агар Навик мебудам мумкин мекардам барое ки даход дар кора пешравӣ дар кора ва главни чиз хайпае ку хайп ба Ралик буданам. ба Ралик буданам Ралик мебудӣ қати ҷонон батл мекардӣ? не ҳеҷ вақт. хуб дӯстон интизор мешавем батли 6 ба 1. Шумо чӣ фикр доред ки батл меша ё ин ки бо ягон баҳона қатъиат минид меша? Агар ки шава ки мезана ё ки чӣ гап меша? Фикротона дар комментария нависен ва хоҳиш мекунем хатогиҳои моро беҳақорат дар комментария нависен. Лайк монда ба канали мо обуна шавед то ин ки барномаҳои ҷолибро бубинед. Хайр дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. То барномаи оянда.